салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. рӯзи 15 августи соли ҷорӣ дар шаҳри Куала-Лумпури мамлакати Малайзия маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳои Дуи Осиё баргузор шуд. бори дуюм аст ки дар маросими қуръакашии мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо дар минтақаи Осиё дастаи Истиқлоли Душанбе бо тими Ал-Наср дар як гурӯҳ қарор мегирад. ин навбар низ дастаи Душанбегӣ дар як гурӯҳ бо тимҳои Ал-Завраи Ироқ, Гоаи Ҳиндустон ва Ал-Насри Арабистони Саудӣ қарор гирифт. соли гузашта низ дастаи Истиқлол бо тими Ал-Наср дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё мубориза бурда буд. баъди нашри хабари мазкур дар расонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои маҷозӣ, мухлисон дигарбора сари мавзӯи ташриф овардани Криштиану Роналду ба Душанбеи азиз баргаштанд. аксарияти мухлисон бар он назаранд ки ин навбат низ пешвои футболи португалӣ ба кишвари мо намеояд. аз ин рӯ табли шодӣ задан аз ҳолу зарурияте надорад. бояд бигӯям ки бозиҳои мазкур аз санаи 16 сентябр дар моҳи декабр идома ёфта иборат аз ду бозӣ, яъне бозиҳои рафту баргашт мебошад. оё шумо бовар доред ки ин навбат нобиғаи футболи муосир ба дидори мухлисони тоҷикистониаш меояд? шуморо намедонам, ба бовар надорам. ҷейдон Санчо баъди муддати тӯлонии дур будан аз футбол ҳоло ҳам маркази диққати дастаҳои аврупоӣ қарор дорад. аммо нархи аввала нест. дастаи Рома барои харидории футболбози англис ба тими Манчестер Юнайтед 20 миллион евро пешниҳод кардааст. гап сар ин аст ки Санчо ҳанӯз ҳам зери таҳримоти раҳбарияти бошгоҳи Юнайтед ва сармураббии он Рубен Аморим қарор дорад. то ҳол футболбози мазкур алоҳида аз бозингарони асосии дастаи МЮ тамрин мекунад. Фабрицио Романо хабар дод ки дастаи Рома воқеан нисбати харидории футболбози мазкур кор мекунад, вале бо 20 миллиони онҳо дастаи Манчестер Юнайтед ҷавоби мусбат надоданд. ҷейдон Санчо дар равзанаи трансфери имсола умед дошт то аз вартаи нокомиҳо дар дастаи Манчестер фирор намояд, аммо ин аввалин бор аст ки як дастае аз Аврупо ба ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ мекунад. фикр мекунам барои Юнайтед аз оне ки ӯро дар даста ҳамто нигоҳ медоранду бе ягон натиҷа маоши баланд медиҳанд, 20 миллион не 800 сомониам фурӯшанд меарзад. эҳтироми дастаи Челси нисбати футболбози марҳуми дастаи Ливерпул Диогу Жота ва бародари ҷавонмаргаш дар дастаи лондонӣ дирӯз ба хулосае омаданд ки як қисми маблағи ба дастовардаи худро аз ҳисоби ғолибият дар финали чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо ба пайвандони Диогу Жота равон намоянд. гуфта мешавад ки аз ҳисоби бонусҳои маблағи мазкур 15.5 миллион фунт стерлинг ба ҳамсару кӯдакон ва волидайни худи Диогу Жота ҷудо карда мешаванд ки инро ҳамчун эҳтиром ба хотири марги бародарон дар фоҷиаи чанд вақти пеш ба миён омада медонанд. чанде пеш зимни садамаи нақлиётӣ Диогу Жота ва бародараш Андре Силва ба ҳалокат расиданд ва Премер-лигаи Англия зимни як қарор аз тамоми дастаҳо хоҳиш кард то бозиҳои даври аввали чемпионатро бо дақиқаи хомӯшӣ оғоз намоянд. Давид Алаба дигар дар маркази майдон ва дар мавқеи нимҳимоятгар бозӣ мекунад. ин шояд ба худи футболбоз писанд нест, вале фармон аз боло аст. ба ҳамаш дастаи Бавария ва мунтахаби Олмон гунаҳгор аст. Давид Алаба дар бозии муқобили Леганес маҳз дар мавқеи нимҳимоятгар аз ҷониби Хаби Алонсо санҷида шуд. ба навиштаи Марка ин озмоиш аввалин бор нест. Давид Алакай ин вазифаро дар Мюнхен ва тими миллии Олмон иҷро карда буд. дар Олмон Хаби Алонсо шахсан инро дидааст, чун он вақт ӯ низ дар ҳайати дастаи мюнхенӣ бозӣ мекард. Алаба хуб мекард, бинобар ин ҳеҷ мушкиле вуҷуд надорад. бинобар ин Асенсио ва Хесен ҳоло дар дифоъ ҳастанд. Милитао баргашт ва мо барои Алабаро ба маркази майдон кӯчонидан садҳо далели дуруст дорем. хулас Реал шояд аввалин дастае бошад ки дар вақти лозима дифоъгарро ба хатти ҳамлаю нимҳимоятгарро ба хатти дифоъ мебарад. ин таҷрибаро Чуамени, Лукас Васкес, Эдуардо Камавинга, Феде Валверде ва дар гузашта даҳҳо бозингарони дигар санҷидаву диданд. акнун мебинем ки Хаби Алонсо бо тағйиротҳои ҳайронкунандааш ин мавсим ба чӣ дастовардҳое ноил мешавад. ё Барселонаро шикаст медиҳанд, ё 4-0-ҳои он сола ба 8-0 табдил меёбад. чемпионати Испания оғоз мешавад, аммо касе нест ки бозӣ намояд. инро чӣ хел фаҳмем? зиёде аз дастаҳо барои ба қайдгирии футболбозони навхаридашон мушкилӣ доранд. тавре ки АС менависад, ҳама чиз танҳо барои Атлетик, Вильяреал ва Осасуна осон пеш меравад, чунки тимҳои мазкур аз шумули дастаҳои бидуни мушкилӣ дошта мебошанд ки тамоми корҳои ҳуҷҷатгузориҳои худро пеш аз мавсим ба қавле
туғрӣ карданд. Боқимондаҳо он қадар хуб нестанд. Леванте ҳамагӣ 3 рӯз пеш аз бозӣ 6 нафарро омода карда буд. ҳар кас то ҳадди имкон мубориза мебарад. Масалан, Севилия нисфи ҳайати худро аз бозингарони ҷавон пур кардааст, чун дигар имконият надошт. чаро чунин кор рӯй дод? барои дуруст кардани корҳои ҳуҷҷатӣ дар протоколҳои иқтисодии даставу лигаи футболи Испания ва мувофиқа намудани он ба талаботҳои футболи Испания вақти зиёд талаб мекунад. аз ин рӯ даставо метавонанд то анҷоми корҳои мазкур аз футболбозони ҷавони академияҳои худ ва ё ҳайати дуюм истифода баранд. аммо оғози ла лигаро ба таъхир гузоштан мумкин нест. ба ҳеҷ кас не, ба Решфорди бечора дилам месӯзад. аз Англия ба қаҳр омад ки дар Испания зур будани худро исбот мекунад, аммо испаниҳо ӯро ҳатто ба қайд намегиранд. президенти UFC Дана Уайт хабари ихроҷи қаҳрамони дукаратаи UFC дар вазни сабук ва вазни миёна Конор Макгрегорро аз рӯйхати муборизони UFC рад кард. қаблан хабарҳо нашр шуд ки Конор ба кулли ширкати UFC-ро тарк кардааст. ба ин хабар худи Дана Уайт дар саҳифаи худ ба як ибора ҷавоб гардонид. гапи бемаънӣ, навиштааст Уайт дар саҳифаи худ дар шабакаи иҷтимоӣ. қобили зикр аст ки Конор 2 ҳафта пеш 31 июл аз бозгашт ба ҳавзи озмоишии допингии UFC хабар дода буд. Конор Макгрегор 37 сол дорад. ин варзишгари ирландӣ аз моҳи июли соли 2021 инҷониб дар муҳорибаҳои омехта набаромадааст ки дар мусобиқаи UFC 264 дар даври якум аз соҳиби собиқи унвони қаҳрамонии муваққатии UFC дар вазни сабук размкори амрикоӣ Дастин Порье бо нокаути техникӣ мағлуб шуда буд. дар маҷмӯъ дар рекорди касбии ӯ 22 ғалаба ва 6 мағлубият мавҷуд аст. дирӯз дар бораи ҷанҷолҳои Донарума бо ПСЖ гуфтем. имрӯз Манчестер Сити ба харидории ӯ шурӯъ кард. дарвозабони дастаи ПСЖ Ҷанлуиҷи Донарума ба Манчестер Сити дар мавриди шартнома ба созиш расида бо сармураббии шаҳриё Хосеп Гвардиола суҳбат кардааст. дар ин бора нашрияи Элекупе хабар медиҳад. бино ба иттилои манбаъ, дастаи бузурги Фаронса барои ин дарвозабони 26-сола камтар аз 40 миллион евро талаб мекунанд. таъкид мегардад ки дар тӯли чанд ҳафтаи охир бошгоҳи англисии интиқоли дарвозабон Эдерсонро ба Галатасарой интизор аст то дар муомилаи интиқоли Донарума пешрафти мушаххас ба даст орад. қаблан футболбози тими мунтахаби Италия аз тарки дастаи бузурги Фаронса хабар дода буд. созишномаи меҳнатии кунунии ин бозингар бо ПСЖ то тобистони соли 2026 эътибор дорад. тибқи иттилои портали Трансфермаркт арзиши бозоргирии футболбоз 40 миллион евроро ташкил медиҳад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.